дуруд шунавандаҳои азиз, пешниҳоди шумо аудио намоиш бумбас. муаллиф Некрузи Ҷалилиён. қисми шашум. пас аз як ҳафта. холаҷон, ман ҳозир як мағозаи нав ёфтам. соҳибаш гуфт ки аз ҳама намудаш 100 донагӣ биёр. боз гуфт ки агар гузарад барои як мағозаи дигараш ҳам мегирад. холаҷон, оҳиста дар кушода мешавад. қобил омад. касе омадани ӯро пайхас намекунад дар хона. бисёр нақску. ана баъд ин ки зури ҳардуямон мерасад. холаҷон, зурамон мерасад, албатта мерасад. духтарои амакам бекор, духтарои акам ҳам бекор. онҳоро даъват мекунам, мегӯям ки омада ёрдам диҳанд. фикри нақс. агар мо аз ҳар намудаш 100 донагӣ пазем, барои харидани маҳсулоташ пуламон намерасад. холаҷон, ман фикр кардам камтар аз акам пул қарз гирам шояд. не хамира сахтар шурам. ман камтар пул дорам. барои рӯзи мабодо ҷамъ карда будам. ҳамон пула истифода мебарем. коргар дар кор нест? дар кор. чӣ кор кардан дар кор? чӣ кор кардан дар кор? харид кардан дар кор бачам, харид. шириниҳоро ба бозору мағозаҳо бурда додан дар кор. барои васеъ шудани тиҷорат мағозаҳои нав ёфтан дар кор ки шириниҳоро харанд. гап нест, ман тайёр. ана ин бачаи худам. ягон вақт аз мушкилӣ натарс бача. ҳама вақт таваккал ба худо карда ба пеш ҳаракат кун. худо худаш ҳамаи мушкилиҳоро осон мекунад. аминҷон низ давида меояд. дада, биёед ман шуморо мучӣ кунам. ҳама дар чӣ ғаму, ин дар чӣ ғама. ай ширини мане. салом алейкум бародар. ширинӣ биёрам мехаред барои мағозаатон. чӣ хел ширинӣ бародар? ана ҳамин хел шириниҳо. майлаш биёред. агар рафт боз гап мезанем. мазааш наост? бисёр бомаза аст. ҳама дуғи худро таъриф мекунанд. мумкин як то чашида бинам? марҳамат. дар ҳақиқат бомаза будааст. биёред. чӣ қадар оварда метавонед? чӣ қадар биёрам? ҳозираш аз ана ҳамин 4 намудаш 5 килоӣ биёред. гап нест. баъд бародар, дар болояш номи ширкате ки истеҳсол мекунаду муҳлати нигаҳдориашро ҳатман нависед. мо ширкат надорем. дар хона тайёр мекунем ака. шумо барои истеҳсол карданаш бояд иҷозатнома дошта бошед. барои мо беиҷозат фурӯхтан мумкин нест. бе ин чизҳо намегиред? не. фаҳмо. гап нест ака, гап нест. салом алейкум. салом. апа, ширинӣ барои фурӯхтан мегиред? не додарҷон, мо худамон мепазем. фаҳмо. кавгак сари санг мезана қақрабано. ҷон? ёрам бараворам асту ҷонам ба гудо. бале. эй бори худо дар осмон абр андоз. ин абри равандаро ба ман матал соз. кавгак сари санг мезана қақрабаноз. ай нағз мехондам. ҳозирам овозам ҳаст. холаҷон, садқаи шумо шавам. ин қадар садоятон ширин. гулчеҳра баҳор тӯй дорад.
خدا خواهد شما رو حافظ میبریم. خدا خواهد تا بهار زنده باشیم. های اکو بیا بچم بیا. خوب چند تا مغازه یافتی؟ ягон то лекин як хабар дорам. خوب چی خبر بوده است؟ оча дар ёдатон ҳаст гуфта будед вақте худо як роҳро барои одам мебандад чанд роҳи дигар тайёр мекунад. بله вазифаи одам дар чунин ҳолат ҷустуҷӯ кардану ёфтани ҳамон роҳҳо ҳаст. ҳозир ман чанд мағоза рафтам. ягонта шириниҳоро қабул накард. бо ҳар сабаб дар сари ман як фикр омад. خوب мо худамон дукончаи ширинифурӯшӣ ташкил мекунем. داداجونش جدی میگویه؟ ҳа ман ҳисоб кардам. ҳозир даромад бад нест, лекин агар як дуконча ҳам дошта бошем фоидаи нағз мемонад. он вақт барои мо коргар лозим мешавад. کارگر میابیم داداجونش، لیکن پول نداریم. چی خیلی همه این کارو میکنیم؟ пул меёбем. муҳимаш ҳозир аз пай кор ҳастем. ҳамаш нағз мешавад. کمگک سری سنگ میزند ققربانوز. انا این بچه خودم رو رخشونه جان شکمی شوهرت رو سر کن. باچش مادر جون. تیرماهی سال 2020 کارگاه خرد شیرینی‌پزی چند دخترک مشغول کار هستند. رخشانه همه آنها را راهبری کرده ایستاده است. دخترها احتیاط کنید، امیر باید سوس نآید. салом ба ҳама. سلام آقای قابل. سلام. ягон мушкилӣ нест? نه اکا جان یگون مشکلی نداره همش خوب. یک مشکلی هست آقای قابل. همین اپای رخشانه ما رو زیاد غم میدهند، زیاد کار میفرمونند. کانی رخشانه بانو اینجا بیا. این پولها رو گرفته در یگان جای ما. چند سومونه؟ 10,000 سومونی. رحمت. برای چی؟ برای اون که هستی. من تو رو دوست می‌دارم. من هم دادا جونش. قابل رخشانه را میبوسد و از در میبراید. صدای کارگاه بلندتر به گوش میرسد. از دور با صدای دخترها شنیده میشود. خیر دخترها خیر. پایین اودیو نمایش بومبست. مؤلف نکروز جلیلیان. کارگردان زرینا بدالова. کارگردانی صدا аслон муминов. ровӣ далер имомалӣ. ба нақшҳо овоз додан: қобил фаридун раҷабов, рухшона зарина баддаалова, модар мавлона наҷмуддинова. дар нақшҳои умумӣ шокири зоиршоҳ ва дигар кормандони ширкати телевизион ва радиои ватан. сомиёни азиз, саломату сарбаланд ва хонаобод бошед. ҳамеша бо радиои ватан бимонед. падруд.